ҳози торти заказной ма овардан духтаро агар бувар кунен ку я намуд вазбинай дарунаш пири начинкаву кремай. Я бор бинен да кремчизкай тайёр мекунан я намуд ба маззаи даҳанда об мешава. Ҳамин блини торта ҳар кас мисол хеле хушрӯ намекуна. Инами духтарак да заказ кунен дили пир кати охира бинен ҳам хе вазбинай духтаро пири начинкай пири кремай заказ кунен 300 сомонай. Инами майдаг нестай калонай 300 сомонай ман намедонам 5 кило ай чумам қавазбинай ки 300 сомонда тайёр мекунан хе упаковкай хушрӯ мекунан ягон ҷоям барен ё ки меҳмон дошта бошен сари дастархонтон да маракаҳотон инам нигоҳ кунен охи ё ки барои хурдантон заказ кунен аҷоиботай марамат хушрӯгиша бинен упаковкашам хушрӯ маззаш да машмуда гарантия метим духтаро ина ҳама тарафай сочнияям қа сочнии хушрӯай ки ам блини торта чи хелай баъзан сухой мекунан ай духтар тамоман дига хелай инами ба тамоми санъатшай марамат касе мехоҳа заказ кунен ҳар рӯзе причуда блины роллы клубника в шоколаде баъд бу дигар хел пухтупазо дора в наличии ҳар рӯз свежи метавонен дархост кунен ҷошта бурда доставкатон мекунанд баъд курс қабул мекунад духтарак шогирд қабул мекунад не ки индивидуални якта қабул мекунад ки хушрӯ бифаҳмона хулоса бинависен ша катиш гап занен яке заказ кунен раҳмат мегӯем духтаро.